пироҳанҳо аз атласу адрас ва чакану гулдузиву сӯзанӣ. Хуршед Саторов тарӯҳи маъруфи тоҷик аст. ӯ маҷмӯаи либосҳои худро таҳия дорад ки ҳафтаи оянда дар шаҳри Венаи Австрия намоиш дода мешавад. ин ҷашнвора дар доираи ҳафтаи фарҳангии Тоҷикистон баргузор мешавад. ду намоиш мешавад. Як намоиш либосҳои чакану атлас ва дигар намоиш либосҳои ки содатаранд ва барои истифода бурдани ҳамарӯза. Ду намоиш мешавад ва ин ҳам бошад рӯзи 21 ва 23. ғайр аз ин ҳунарҳои мардумӣ дар он ҷо мераванд ва инчунин намоиши муд бо мусиқа ва садои ҳунармандони тоҷик зинда рӯи саҳна меояд. Хуршед Саторов даъватнома ба ин ҷашнвораро баъди он ба даст овард ки як соли пеш гурӯҳи корӣ аз Вена ба Тоҷикистон омада бо ҳунари тарроҳону ҳунармандони тоҷик ошно шуда буданд. маҷмӯаи либосҳои Хуршед Саторовро духтарони хушсалиқа аз Австрия дар рӯи саҳна намоиш медиҳанд. албатта ки роҳ хеле дароз аст ва роҳкирош гарон аст. ба ҳамон хотир ташкилкунандагони рӯзҳои фарҳанги Тоҷикистон дар Вена аллакай аз донишгоҳи дизайнерӣ ва донишгоҳи аз модельни агентствои моделӣ омода кардаанд 20 нафар модел ки ин либосҳоро ба бар мекунад ва ба намоиш мегузорад. ҷашнвораи рӯзҳои фарҳангии кишварҳои Осиёи марказӣ дар Австрия ҳар сол баргузор мешавад. имсол масъулони ин ҷашнвора Тоҷикистонро интихоб карданд. таърихи мо бисёр нақшу нигорҳо ва либосҳои зебоеро ба мо мерос мондааст ки онҳоро мо метавонем ба шакли замонавӣ чӣ қадаре ки истифода барем ин тамомнашаванда аст. фикр мекунам ки дар 20 соле ки ман либоси миллии чаканро ба 1000 намуд шакли наву дигар омода кардам ва ҳоло ҳам бошад ин кам аст ва аз баҳри як қатра. қарор аст ҳамчунин дар ҷашнвораи рӯзҳои фарҳангии Тоҷикистон дар Вена овозхонҳои мардумӣ ва қаннодону косибон ҳунари худро ба намоиш гузоранд.